Салом ака. Суперсил теҷака брат сози хуби марҷон раҷабу. Салом алейкум, чӣ хел ака? Мен шахрат сози брат саломатии хуба ко бор ҳамзои ҳама касе. Муҳаммад Сидиқов. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом брат. Чо карден та дайнис пиша амраи хуб нестин чӣ хален? Кубажи канам я лайка главан я братани 6 нафарен я лайка. Ягон лайк ҷамъ шава я 15 минут чахшах кинем. Баъд хуб кинем. Кумра ин меҳмоно ки аст 5-6 каси доҳо навигарӣ. Саломатӣ чӣ хел ака? Чо карди видео наброварӣ? Ҳеҷ брат дирӯзашта наброем барои ки просмотри уш камёзӣ мумкин пага. Саломатӣ чӣ хел ака? Муҳаммад Сидиқ. Раҳмат брат, нормал яъне чӣ хел ки хел дилеси. Шукрона алло. Кумонем брат, ниам лайка, бача лайк қина. Учуба подписчик бисёр намешава. Подписчик бисёр мешава брат, ама рӯзашта 10 та мешава, бисёр намешава, 10 та 15 та. Борӯзаш мешава отписаться мекунанд. برای که ما همون کدامش کمتر ده دشمن میکنه اون حقیقت بده میکنه حقیقت جوابش میگردونم با امر انگی خودش بریم فکر من صاحب چند خش اتپیس سکرده 1900 هم نصیب کردگی سال 2067 ممکن 3000 تا شویم اگر درباره کلیر رو ویدیو کنین برات توزی در دو تема گفتگی انمونا بلاد کیو کی گفت دینه وفکیم پریش وفکیم یا دو تема گفتگی انمونالی برات وفکیم که زین تا ویدیو فوکس نیکو گفتگی ان бода барои чӣ гуфтагиан фокуснико гуфтагиана дарбораи энло ҳар демра бигзаронем бо иншоалло ки мекунем дарбораи килер мекунем брат меёбем инаҷи қидимака бо чӣ хизмат канам брат ягон хизмат дига накам лайка бузад тамом юсупов меҳроб салому алейкум ва алейкум салом брат гуфти гисартиҷӣ хуш омадем ба канали гисай ба канали азван блог мо эфир намекунем мо фақат ам ба эфир мегардем буда эфир мо нишканем брат дига одамо ба эфир хелесем хадаш бадам да эфири пешаки хадат буди брат бо мегум ки буд уже заказ кардагиан энло гуфтам буда барои чизе дига гуфтам гуфтам амро насиб кардаги пага дарбораи фокуснико меброя баъд дарбораи энло пагагаш ура чӣ тари зада буди кира чӣ тари зада будам брат шапалоқати ура мегӯ брат як ақли буд короче далбоёбӣ кард ҳамхе короче аввал намешнохтимша ҳозир пеш омадам дидимша ҳамхе через шиносу ки шинос будама хаяки ӯам саволи то дод ба шоплоқа хурд ҳозир яка бачаи хуба якам ҷо даяли мебинимша камкам ака кадом соли худат ма 2000 брат 20 солаем шаплоқати ака шумо чанд солаем ма брат 20 сола 10000 برای هم گفتم که کسی کامنتر نگون گفت بذار می‌نویسم و همایسته جواب برای انگی خودش میتونم برای که او هم یوشه ما هم یوشیم برای همون просто намефурша видео мисол бравай видео на мора хафа кана на хача хафа кана Муҳаммад Сидиқ ле чия брат леша нафаҳмидам тоҷикӣ газу Юсупов меҳроб брат ки тия бо дига бинайсон кас чота ному чиноз туфтисай 4 одам кубан аст намҷаи кадомат як пора шид хай чӣ нафаҳмидам майло кадомат амҷа студентен кубан айсон ягон студент ҳастен суперсил чӣ брат чӣ намешиноси брат зан дорен ака не брат ай куҷо зан дорум моли студентам
Вспомнам мешнес брат, хай нашел съм туре. Оли ма брат студентем, чома ки немзана. Чия боршни? Муҳаммад Сидиқ соз бинависон, ҷумлота пара бинависон. Бача мехони ту? Арӯз чӣ? Арӯз ака хай аста. Бача мехони ту? Ҳова ма мехонам. Чӣ мешавад ака? Ма блогер. донишгоҳи Милда мехонам, ҷазира дар ин шаҳрда. Ма барои профессия намехонам, барои чӣ меганаша? Барои военный билет. профессияро мехонем, 5 сол мерай мехонем. Мерай 500 сум ойлик чӣ мешавад? Суперсил бафкин хат брат сер аруса ки майл шакаи Муҳаммад Сидиқи қая чизе нависон, ба худо ма нафаҳмидим. Чӣ менависа? Ядам ле нависон, бо ябора шид, бо не нависон. Чун? Умарҷон Раҷабов худо чӣ братишка? Братишка ё ки братан ё ки акаи чӣ хеле мехони ягонҷо намехони? Ака дар бораи Абдураҳмон 09 чӣ мегӯй? Дар бораи Абдураҳмон 09 кия? Абдураҳмон ок чӣ кор мешидани? Дар оянда ин блогери брат 100%. Бо ягон левак дошта бошад, ягон исуси ки намешавад. Ма додаро мегам чӣ? Нафаҳмидам. Ма дадар мегам акам чӣ хеле? Абдураҳмон 09 брат ман намешиносам. Кие вай? Намеяд ки дар Германия гап мезанад? Авай бошад. Як блогера. Серавно чӣ бохони ҳам диломон бигирад диплом балатаи санг баъд билет мехарем меем Москва. О брат рост гуфтӣ, ҳам мегирӣ диплома? Тай таксари мекунӣ мехези Москва. Як блогер. Фаҳмидам брат кия гуфтани яку. Ман ростӣ яб намедонам акуро чӣ хеле неса. Далер Алимардонов салом. Ва алайкум салом брат. Хубӣ соли хубӣ? О ҳамон. Ака ма дар ту додар мешавам. Гап неста братишка, додар будаи хаям братишка сатоида. Ура ака ма брат намедонам, аму гуфти гапу дар бораи қонуну чӣ гап медона. Шома ягон чиша намефаҳмам. Ду бор дар омадам. Қати Усмон аз бокарагия, қати ки аз бокарагия, рост ягон чиша нафаҳмидам бир омадам. Чизе ки мада интерес набоша, ма чӣ намекунам. Кифри фаёр бузмена. Кифри фаёр бузмена. Фри фаёр чия брат? Бача мо каломаш ин фри фаёра намедонем. Фри фаёрш чӣ боша? Ку бугу ака ҷа мо ҳам бозӣ кунем. Фри фаёр бозӣ мекунад. Ҳе биё Москва да блогерӣ кун охи гонорари соз мебинӣ. Фри фаер. Охи брат Москва да блогерӣ кардан намешавад. Фри фаёр не фри фаёр. Хай чия охи брат, ну ша гуфти як усшам бугу охи чӣ бозия вообще вай? Москва да мея брат намешавад не ки нашава хаям тариш мекунем барои ки ҷа ягон видеои нормал карда мешавад. Ин акам фақат видеоҳои страшне мепурси ака. Ин акам о братана ранги пук. Ман дар бораи ягон видеои интересно, ягон видеои топови пурсем бугум ту брат. Ман вообще қонун гап мезанам, ман худам ягон чӣ хабар надорам. Барои ҳам гӯш намекунам. Ман ягон саволи дар бораи ягон исуси ягон чӣ боша агар боша медонем таи одамое ки хеле саг бор меҷақанд ғайбат мекунанд, оро тамошо намекунам. На тамошо мекунам, на гӯш мекунам. Ака я рост хатта бинем. Брат қади ман 1.80. Ки ман бихезмам қади ман дида наметонӣ. Қади ман 1.80 брат. Вазнам 130 кило.
ака ҳамин видеота худат мебинӣ шав чӣ тариқа мекунӣ камтар акан тарс ҳастай дар фикрат биёяд брат ай куҷо мада тарс меяд гуфти гапа ма дарам хеле хеле шавқ дорам ҳавас дорам мисол мада вообще ягон чиз ман веш нахам тоқа перевод мекунам монтаж мекунам ба музикое ки ҳам худ меонам худ намақулай ҳамбора мепартонаш мерава страшне мешава када бо аида зиёд не ки ютуб меқапаша дошта удалиш мекунам ята доштам уро аввал чана правила ютуб то и дарҷа сахт дег набуд 60 чанд ҳазор просмотр буд ютуб худаш автоматики удалиш кард аз саби страшне барои ҳамон ягон ҷоша кам тартари смешновори мемонем бо сур این ویدیو ягонаш тавзиҳ кардем брат қатъи ягон кас ҳаст қатъи мо қатъи ҳама блогера астана садам буру тамода қатъи ҷанг кардем як вақтам ка дар бозии PUBG блогерӣ кун як видео қариб аз 5000 изофа просмотр мегирад чӣ кунад қатъи нами короче исмат шейхунамо короче дар бозии PUBG блогерӣ кунед дар бозии як видео чӣ хел нафаҳмидам брат якам тарчика баъд чикаш нормально меша чӣ хеле ман дар бозӣ кунам дар PUBG бозӣ кунам блогерӣ дар қатъи исмат корбарӣ кун мекунем брат ҳамун инстаграм штаба фикр мекунам ҳаста инстаграм есем шарипов инстаграм якам накардагием пафтагием қатъи исмат ҳастем оз даи соат ҳама хоб пагоҳто мебуди шонто мебуди да видео снимать кун дар канал брат Free Fire че ман намедонам чӣ бозие ту мегӯи ранги пубай намештаре ама просто мана бугум чӣ хел бозие вообще ман ғайр World of Tanks Need for Speed PUBG дига ягон бозӣ кардагӣ нестам Free Fire популярный охир синфи 11 гирифти ака ай iPhone 11 гирифти ака ай не брат айфон ама шум мебинам ганда бад мебинам салом сози ака тинҷи тоҷикон группа сози хуби брат саломатӣ хуба спеки ҷанг о ана хеле брат Call of Duty ай чиаю дахмо намегзара видео бозӣ кини видео снимат кини партай хмо да мекини комментариҳо ҳама қурат мея тоҷикон хуш омадӣ брат нури да тоҷисар чӣ хел мегӯянд омадагӣ хуш омадам оля канали спортивни ҳуй мекунем неки да план аста як бор фикрсад кун бозӣ кунам ман фаҳме ман ягон вақт бекор шудем оли як канали спортивни мекардам не саломат бошӣ мара шинохтӣ не брат чӯ-то шиност офтесионе ки нашинохтумад тоҷикон группа як канали спортивни мекунем оли охир ту ба русӣ гап зан чӣ хеле ба русӣ гап занам шумо тоҷик нестем вообще мне без разница какой язык выберете вы таки дар прямой эфир бозиш кун ҳа дар 4 нафар одама дар прямой эфир бозӣ кун тоҷикон группа нависам ку ки буда эътимодро нашнохтум чӯто ҳоля канали спортивни ҳуй кунем накунем ку як голосоват кунем тари чӣ не короче ман ҳамн бачаи ки фақат лайк чӣ хеле фақат лайк унҷо медонӣ чанд та лайкае брат сари ҳар як видео як канали спортивни мекунем тари чӣ не озвучка не погиза хидмат ба ман мекунам ҳоли як 5-6 мозал брат
میکنیم تا کی روز یا بچه کنیا هوای نیا کو بگن میکنیم تا ویو نه اگه گارانتی میتونیم که اسپارتی من دارو کنن همین بازی تا رکام نکن یک کنه همین بازی تا رکام نکن چی کنم ران ما بازی نمیکنم هو تمام برات میکنه آنم کم ندارم نکی دا ترانسفورماسیون در کره اول من باید خدمت سوز کنم مثل که بعد من واپسی من چی نمیکنم اگر داشتم کانال اروپا رو همون خیلی میشم طرز مشغول اول خدمت دارم یا یاد بگیریم یا چوبانو کوچ братани ҳама да хай каши то пагара пага видеои наваш дад кен ҳама каса лайк ҳамонен як комментари бинависем бу пага шав шарпаш дека о брат якам та мондашдаги мезанам хова каши пага видео тамошо кунен лайка гуфти измат ба банана ба ягон туқия бзан ман дека хоби хуштоди до гарнет брат PUBG در بلاگ کن در اومد از صوت میشد 10 برابر این ویدیو در اومد میگه آخه برات من نفهمیدم چه خیلی کنم در فخرالدین سلام علیکم و علیکم برات فخرالدین سلامتی هم خوبی خوش کار نیست برات باشه همه کسا باشه کاچه فخرالدین صلاح‌الدین برات ناو در اومدی معافی را باز کردیم کاروچ خیلی کسی هست نیستی باشه پروست اکا ویدیو کن Каронес братани давай короче пага видеоро рад кардем ҳама каса лайк монен короче гуфти ки по лайка бо банна то ягон чи бизанем чанд каси дар инҷо ҳастем ва комментария бинависем бача бадаро давай